Акай Саудутиҷа чӣ ба видеои шумо мада намеояд? Эй шогард, охи подписатсия ки видеои ма туда бирава. Ана гап дагиҷо бидай. Ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен канали Саудутиҷа бачаи ашкидор баромад мекунад. Имрӯз 24 сентябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 114 сомонӣ. Дар имрӯза видео бардуи азиз хундаи Солярис астай дар Москва, ана Suzuki Swift астай, якадай шаҳри Душанбе хона дар Курай то чанд сма дар Курай дар ҳамин видео гап мезанам. Хонаҳои заминиро гӯш кунед. Хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи шаҳри Нав, ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Исор, шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, шаҳри Душанбе пеши Мошин бозор. Квартираҳои арзон астай дар шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе ва як квартираи арзони дигар астай дар Россия. Қызиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 6000 сомониш мега. Бардори гариб шумо метавонед ки як хонаи заминиро 525000 рубл да бихарен. Ана ки бардори азиз барои меҳнатҳои мо лайк биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен чӣ меган я чӣ меган ку подписаться кунен, подписаться. Ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببین ها اتحاد اینا کارو ببین برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایقافای کار مون اینا با گراژی تاچکا داشتن نیستن. سلام علیکم ساز بچه‌ها اینا تازه ایدرونی کار من با شما برنامه گرفتم برادرها را کار کردن سر با هم باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم بس اینجا کارو خوبه زندگی کار براتون خوبه زنده باشین سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانم بود باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بور میکنن روی میکنن. ана ки бачаюча апаҷоно хонаҳои арзон аммо ай тай санг арзонҳоша ёфтем. Фақат шумо лайк биҷиқен тамошо кунем. Бардуи азиз, ана хонаҳои арзон скриншот кунем, баъд ай видеоро тамошо кардан зангшон мезанем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад, яъне ки квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, раҳи Нав, ана лави раҳ давидай. Доми 4 этажа, як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 30 квадратни метрай. Ремонташ навайд суни азиз. Обусвеч мега ҳаста ҳуҷҷатош 100% одамои конкрет небоша ягон сумша мефурорем. Квартираро вақти фурӯхтан касе мақсад мехара кондитсионераш падарка срочни сумшон дар курай. Нархи квартира 230,000 сомонӣ. Ва пули русӣ чанд қамеша дар экран айсагиам. номери телефонаш аст, конкретни харидоро занг бизанен. вар ки хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Саудутиҷа бачаи ачкидор мебинен да. нарха нигоҳ кохӣ маълумотша дар бар экран айсагиам. ҳун амо амраи бар табгӯ ки шаваи сивигира ки як мошинчара гап мезанам. Бардуи азиз, ин мошин бензина бу мекаша мерава. мошини фурӯшии Suzuki Swift ранги ҳами Toyota бардуи азиз. Suzuki Swift соли баромадаш 2009 мега. сӯзишвориш бензини холӣ, ида газ дар кор нест. абё мотораш 1.3, коробкаш автомат. мошин ганда камрасходай. гуфтам ку бензина бу мекаша. я бахлашка бензин қати безор мешае гаштана. балонош нав, хадавоиш нав, аккумулятораш нав, краскаш умуман кор надора. яксола танировка мегӯянд ами як 10-15 русид яксола танировкаш кардиян. монитор задни камера дора барои қафота дидан. 4 дар электропакет. дарош отпечатки доштаед. суни азиз, хулоса диз ин мошина бибина ба ӯ пара мерава. нархи мошина 57000 сомонӣ мега ки хеле нархи наво на дар ютубай на дар Somon.tg. номери телефонаш аст, занг бизанен, маслиҳат кунен.
рост шабгу чандам лайк аҷа хиди комментиара да бинавис бугу ки май нами лайк аҷа хида мисол 0 ша бинавис чандам лайк аҷа хиди май айс раҳматат мегум. Бардруи азиз ана хона ва мана хона беҳтарин хона айда бовар кинен срочни пулуш дар кораи. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши Мошинбозор, кӯчаи Лолазор. 1.5 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонташ падъабой тайёрай. Овсвич мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100%ай, кухни, баня, ҳоҷатхона дора. Гирди хона ва круг маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. Бардруи азиз хона ҷойи зур дай, чӣ хеле ки гуфтам срочни сумаш дар кор будай, нархи хонара 190,000 сомонӣ мега. 190,000 сомонӣ. хона бардруи азиз беҳтарин хона айда гуфтам ку падъабояй мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ин номерои кароли рекламакуноай. касе ки реклама дорен замин, хона, мошин, квартира, марҳамат дар ватсапаш бинависен. номерои савдотиҷи ӯхӣ. дар ин видео квартираҳои арзон ҳам ҳастад, то охири видеоро тамошо кунед. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, деҳаи Советобод, қариби бозор. 10 сотиқ заминаи 3 дархонаро фундаменташ рехтагӣ, як подвал ҳам дорад, оз мисол дар сурат мебинен. Овсвеч мега ҳастая гузарондан дар кор, ҳуҷҷатош 50% тайёрай. бардруи азиз беғарзи 10 сотиқ бо 8 сотиқ замини чаровгоҳ доранд мега. ҳамсояҳо зиндагӣ кардесанд, мақсад ҷош ободай, мактаб, магазин, балниса, бозор наздикай. бардруи азиз нархи ҳавлии фурӯшӣ 200,000 сомонӣ. марҳамат, номерои телефонош ҳастай, номерош ватсапам дора. занг бизанем, мегӯянд ки номероро ай канали Савдотиҷи бачаи ачкидор гирифтам, ба шумо бо мисол барои нархаш арзон мекунам. касе ки дар Россия, касе ки дар ғарибиен, сартон дарда набина. бардруи азиз бо диққат гӯш кунен, квартираи арзон ай Россия гап мезанам. бачаҳои ғариб сартон дарда набина. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, Калужский област, Думинский район, доми деэтажа. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад, 40 метри квадратияй. ремонташ замонавӣ, ов, свет, газаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. ана 90% чизош места. мактаб, садик, балниса, магазин, кафе, стансияи электричка наздикай. ҳамсояҳои тоҷик бисёранд. чуни азиз нархи квартирара 1 миллион рубл гуфтак бугӯ. 1 миллион рубл ба суми сомонӣ 114,500 сомон мешава. ба пули русӣ гуфта ки 1 миллион рублаш бугӯ. номерои телефони яка ҳастай, номерои россияша ватсап дора. занг бизанен, бигӯен ки номероро ай канали Савдотиҷи гирифтам, арзон мекунам бо. бардруи азиз барои меҳнатҳои мо лайк биҷиқем, битонен ҳами видеоро падилиса кунен, дига мисол бародаро да группҳода падилиса кунен. дӯстони азиз, як ҳад ай шаҳри Душанбе, ай колхози Россия то Мавлонора хонаи заминӣ дар кораиша. заминаш мега ай 3 сотиқ то 5 сотиқа боша мешава. сумаш бардруи азиз то 350-400,000 сомона мехара. сумаш наличка тайёрай. дӯстони азиз, касе ки ай ҳами ҷои гуфтагим хона дошта бошен, срочни ҳами якада занг бизанен. касе 7 миллиона тамошо кардеса, комментарда бинависа ки о ака 7 миллиона тамошо кардесам. бардруи азиз хонаи фурӯшӣ ва алишира гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти фабрика, истиқлоли 4. 4 сотиқ заминаи ана 3 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, 4 сотиқ замин, 3 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ремонташ миёна будай. овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатҳои хона 100%ай. ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. дӯстони азиз, мактаб, магазин, метпун, масҷид наздикай. нархи хонара 320,000 сомонӣ мега. 320,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагиам ва соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки алиша мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе. номерои телефонош ҳаст. бардруи азиз занг бизанен, ана 320,000 сомон ё бихаренаш ё ба квартира дар шаҳри Душанбе алиш кунен.
ягон бародари тоҷик бардури азиз мошинхар боша метавонен ки ҳамин видеоро роиш кунен. яке мақсад мошинхар боша, мошина мехара, беҳад як кори савоб мешавада. ана хундаи салиарес бардури азиз мошинчара гарини меҳнат кардагиай қимат гирифтагиайша арзон фурӯхтесай. хундаи салиарес соли баромадаш 2017 солои навшай. моторш 1.4 мега, коробкаш механик, балонош леднияй, хадавоиш нормальный, ҳуҷҷатош 100%. адрес бардуро Россия, Московский област, город Химки давдай. нарша гуфта ки 750 000 рубл бугун. ба суми сомонӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. ана гуфта ки нарша 750 000 рубл бугун. номерои телефонуш ҳаст, занг бизанем, мегӯян ки номероро аз канали Сауду Теҷа гирифтам. боз як квартираи арзон агар мезанам, харидор набошӣ, агар харидор мешавӣ, беҳад нархеш арзон айда. бисёри ба дуруи Россия гуфта буданд ки ягон квартираи арзон аз шаҳри Кӯлоб мон. марҳамат бардури азиз, агар сума ҷамъ кардагӣ бошен, метавонен ки бихаренаш. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайонда, доми 4 этажа. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 28 метри квадратияй. ремонти квартира миёна будай, 2 балкон дора, обусвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатои квартира 100%. бардури азиз, консонер, шкаф, люстра ана бо баъзе чизҳош фурӯхта мешавад. нархи квартира 228 000 сомонӣ. фаҳмидана бардури азиз, 228 000 сомонӣ ба пули русӣ 1 995 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ватсапам дора. мегзарем ба 10 миллиони имрӯза. медонам ки 10 лайк монда намешавад, не ки шери нар ту 1 лайк бимон, мо миннат дорем. бардури азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз. 2 сотиқ заминай, 2 дархона кардагӣ, ремонташ коробкаай. пули Россияро оварда бошӣ, мегирӣ 1 евро ремонтш мекунӣ, умедрои зиндагӣ мекунӣ, тахтовош ҳам будай чуни азиз. соҳиби хона маълумот дагия ки хона дар Уртабыз, ана 2 дархона, 2 сотиқ замин, ана пеши мактаб ов дора. нархиш 60 000 сомонӣ. гуфтам ки хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Сауду Теҷа бачаи ачкидор мебинен. номерои телефонаш ҳаст, конкретни харидоро числаи видеоро нигоҳ кунен, зангш бизанен. харам хеле бачаё чагал хор дошта ту надонистӣ. мо ҳам бардури азиз аз замона ақиб намондем, дар тикток канали худмо навӣ кардем. поиски ҳамин тикток да Сауду Теҷа мезанӣ, на бачаи ачкидор мебуроя. касе ки тикток дорен, поискш да Сауду Теҷа бизанен, бидуроен, подписатсия кунен, я дастгирӣ кунен, мо ҳам як ана хирсанд мешем да. дӯстони азиз, ин номерои канали Сауду Теҷаай. ягон кас замин, хона, квартира, мошин дошта бошен, агар форатон ки результат бита, форатон ки ҳами пагашта клем биёя бихараша, ина номерои телефони ватсап дорам. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо дар ватсапаш роӣ кунен. таърифи бад нашава, бардуи азиз, ҳами реклама мекунам, пагашта мебинӣ ки фурӯхтан хонара ё квартирара. агар ҷош соз бошада, мақсад арзанда боша, сразу мехаранаш. номерои Сауду Теҷаай, ана ягон реклама дошта бошен, роим кунен. бисёри бад гап задем, мумкин сартона дард гирифта. не подписчикои мазурай. агар ма то саҳара гап занам, медонам ки тамошо мекунад, не ки ҳами 10-15 минут басай. бардуи азиз, то видеоҳои оянда, худованд мо ва шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.